салом дӯстони азиз, нахустнамоиши барномаи ХаВарро пешкаши шумо мекунем. Дар ин барнома мо шуморо аз ҳама рӯйдодҳои варзишии рӯи олам хабардор хоҳем кард. аз рӯзи 14 июн то 7 июл чемпионати Кубоки Америка оиди футбол баргузор мегардад. Дар чемпионати мазкур 10 давлати қитъаи Америка ва бо тариқи даъват ду тими мунтахаби Қатар ва Япония низ иштирок хоҳанд кард. Чемпионати мазкур 46 бор мегузарад ва ғолиби ҳамин чемпионат прямой иштирокчии Кубоки Конфедератсияи 2021 мешавад. мухлисони Неймар, МЕССИ, Каутиньо дигару дигар метавонед аз бозии бозингарони дӯстдоштаи худ ҳаловат баред. Фёдор Емельяненко баргашт. Хато нафаҳмидед. Шоми 15 июн дар сомонаҳо хабаре баромад, ки император бо организацияи Беллатор контракт бастанд. Гапу чап ҳаст, ки варзишгари 42 сола боз 2 ё 3 бои дигар мегузаронад. Саперники якуме, ки шояд бо Фёдор барояд, Ҷош Барнет ҳисоб мехӯрад, ки 10 сол пеш онҳо бо ҳамдигар бояд меҷангиданд, аммо бо сабабҳои гуногун бояшон баргузор нагашт. 15 июн, яъне якчанд рӯз пеш, дар қитъаи Африко Кубоки давлатҳои Африка оиди футбол сар шуд. Чемпионати мазкур аз соли 1957 баробари худи ҳамон Конфедератсияи футболи Африко ташкил шудааст. солҳои аввал дар чемпионат давлатҳои кам иштирок мекарданд, аммо оҳиста-оҳиста қариб ҳамаи давлатҳои Африко иштирок мекунанд. имсол 24 давлати қитъаи мазкур иштирок хоҳанд кард. дар чемпионат то ҳозир аз ҳама бисёр 7 бор тими мунтахаби Миср ғолиб омадааст. рӯзи шанбе санаи 22 соати 1 шаб бозии байни Миср ва Зимбабве баргузор мегардад. мухлисони Ливерпул ё шахсан Муҳаммад Салоҳ метавонед аз бозии бозингари дӯстдоштаи худ ҳаловат баред ва ӯро дастгирӣ кунед. хоккей. Сент-Луис Блюз чемпиони НХЛ Кубоки Стенли шуд. баъди 51 соли интизорӣ 42 сезон дар плей-офф иштирок кардан, кризиси соли 1983-ро паси сар карданд ва ниҳоят ба мақсадашон расиданд. баскетбол. Торонто Репторс чемпиони НБА шуданд. командае, ки касе аз онҳо боварӣ надошт. НБА онҳоро неудачник меҳисобид. ба гуфти як хелос, США аз Канада хоккей гирифту Канада аз США баскетбол. мухлисони Репторс муборак. теннис. Рафаэл Надал боз соҳиби титули Роланд Гаррос шуд. ин 12-ум маротиба аст, ки Надал дар ҳамин озмун ғолиб мебарояд. аввалин маротиба Надал соли 2005 дар Париж ғолиб омада буд. бо ҳамин барномаи мо ба анҷом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед ва аз ҳама хабарҳои варзишии рӯи олам хабардор бошед.